имрӯз дар гузаргоҳи сарҳадии Қизилбеки сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон мулоқоти раҳбарони ҳайатҳои расмии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардид. мулоқот зери роҳбарии раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон Саймумин Ятимов ва раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Қирғизистон Қамшибек Ташиев ҷараён гирифта, дар он ҷонибҳо барои идомаи гуфтушунидҳо ва ҳалли масъалаҳои мавҷуда бо роҳи дипломатӣ бори дигар таъкид карданд. Саймумин Ятимов ва Қамшибек Ташиев вобаста ба иҷрои нишондодҳои протоколи имзошуда ва таҳкими сулҳу субот дар хатти сарҳади давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон мубодилаи афкор намуданд. таъкид карда шуд, ки бояд тамоми техникаи ҳарбӣ ба маҳалли доимии худ баргардонида шуда, ҷонибҳо бо ҳусни тафоҳум мушкилоти пешояндаро ҳал созанд. ҳамчунин замур шуморида шуд, ки мардуми назди сарҳадӣ бояд равоъ дошта бошанд ва муносибатҳои дӯстона миёни ду халқ чун пештара ба роҳ монда шавад, зеро тоҷикону қирғизҳо асрҳост, ки дар канори ҳам зиндагӣ доранд.